Донишгоҳ омадагим, англисӣ хони айсар. Дар як ҳафта 4 рӯз дарс гирифта будам, дар 2 ҳафта як рӯз мерафтам, родной. Ай дастаи кору боро и рӯз мерам, мега, дарси ту буд шид, мега, и семестр. Короче, ин аваз ина иҷа дуромадем, родной, айсар номнавис кардем. Дар як ҳафта ду бор. Бо ай 15 сентябр сар мешуда ирам, як моҳ пас. Ай то вақта кор мекунем, баъд англисӣ. Ина иҷа питса метарад, аппарата дидӣ? Пул меандозӣ, худиш дар ин дыры мепаза, тайёр метата. Иҷаам донишгоҳа, ҷои ҳамон мешинӣ, чай питья мекунӣ дар ҳами стуло. Ина ирави қад сагиш омада донишгоҳ. О, ирави се саг дора.